ҳамсӯҳбати мо ҳунарманди маъруф ҳаҷвнигори шинохта убайдулло раҷабов ҳастанд, ки ба синни 80 расиданд. устод, шуморо ба ин син муборакбод мегӯем. Ба шумо тани сиҳату муваффақияту орзумандем. Ташаккур. суоли нахусти мо ин аст, ки ин шабу рӯз шумо ба чӣ корҳо машғул ҳастед? мисли ҳама мардуми Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, аз омадани баҳор, аз шукуфтани гулҳо хурсандӣ мекунем, шодӣ мекунем. хеле дигар кори хона, кори зиндагӣ, тамошо кардани шаҳру ба консерту ба толорҳои серодам рафта ҳамроҳи мардум тамошо кардан ва аз огаҳӣ ёфтан аз кори ҷаҳону зиндагию фарҳангу адабиёту санъату ва ғайраҳо. ба корҳои ҷамъиятӣ низ то ҷое банд ҳастед, ки дар тарафаи алҳол не. чаро ин тасмими худат омад, устод, ё ки ягон серкор ҳастед? не, ҷамъиятӣ гуфта агар ки шумо масъалаи ҷашнвораҳои не, акнун ин сину солба намешавад. Кори ҷавонӣ аст, вай даводав дорад, хоб асаби ором дар кор. Барои ҳамин мо аз ин чизҳо ҳозир сабукдӯшем, озодем. аз ин умр розӣ ҳастед? бале, 100% розӣ ҳастам. аз ҳама, аз оғоз то имрӯз розӣ ҳастам. Ман алал хусус ин ҳамин шабу рӯзҳо ман бисёр шодам аз ин тинҷӣ, аз ин ободӣ, хоб аз ин беҳбудие ки мардум дорад, рӯзгоре ки мардум дорад. ҳама тарафа хуб аст, шикоят надорем мо. Бисёр хуб аст, олӣ аст. сабаб дар чист, ки устод вақтҳои ахир аз театр дур шудаед? ман аз театр дур нашудам, ман дар театр ҳастам. ман аз ҳамаи корҳошон огаҳ ҳастам. агар маслиҳат дар кор бошад, маслиҳатшон метиҳам, берем тамрин тамошо мекунем, корҳошонро мебинем. ва агар ки гӯянд кӯмак пурсидан бошад, кӯмаки ман дар кор бошад, агар ман кӯмак мерасонам. ягон чи нест, ина мо худмон сохтем, таваллид курондем. баъд хеле мешудааст ки мо огаҳ нестем. аз ҳама кору фаъолиятшон мо огаҳ ҳастем. ҳаҷву танзро дар кишвар дар кадом поя шумо мебинед? сатҳи ҳаҷву танз дар кадом поя аст ба назари шумо? ман ростига мушоҳида накардам, азбаски ман аз ин камтар дур рафтам, вале ман гумон мекунам, ки ҳозир дигар ягон каса номбар карда наметавонам, ки ки соҳибӣ мекунад ина. шояд пайдо шаванд ҳунармандои хубе, ки онҳое ки ҳастанд андешаҳошонро дигар кунанд, барномаҳои хуб созанд. аслан ҳаҷв ё худ танз, хеле ки шумо гуфтед, ин як чизи шахшуда нест. ина бояд доим кор кунед ва такмил ки дигаргунӣ созед, ки ӯ ба мардум қабул шавад, яъне ки мардум қабул кунад. ҳамина талаб мекунад ин чиз. ман гумон мекунам, ки ин охири кор нест. ҳоли ҷавонои бисёре дар пеш ҳастанд, пайдо мешаванд ва ин соҳа рушд мекунад, мешукуфад. ташаккур. ишора кардед, ки ҳоло касеро намебинед, ки соҳибӣ кунад. сабаб дар чи аст чунин ҳол гирифтор шуд? сабаб дар бепарвоӣ. ин мардума тарбия бояд кард. ин як соҳаи бисёр мушкил аст ва масъулияти зиёд дорад. як гапи хато, як зермаънои нодуруст, хеле проблемаҳо пайдо мешавад, мушкилот пайдо мешавад ва ҳаҷвнигор бояд барои ҳар як сухани мегуфтагиш бояд ҷавоб гӯяд. ҳам ту хандондан, ҳам ту вақти мардума гирифтан намешавад, бо ин кор пеш намеравад. бояд сухани нав гуфт, бояд фикри тоза пайдо кард. инам такмил мехоҳад. бепарвоии ҷомеа аст ин бепарвоии ҳунарманд? ҳунарманд дар дасти онҳое ки кор мефармоянд, ин як вай аст, чӣ мегӯянд, як бозёфт бояд бошад. инҳое хуб истифода бурда тавонистанд дар кор. инҳое ғизо доданд дар кор, ғизои маънавӣ дар назар дорам. ва баъд худи ҳунармандам бояд охир бетараф набошад, ки кай оварда ба ман як чӣ метиҳад, ман мехонам. ҳар як ҳунарманд бояд ки диду завқи худаша дошта бошад ва вобаста ба ҳамин ӯ ки худаша ҳунарманд мегӯяд ва ӯ бояд ки пешбарандаи ҳамин соҳа бошад. ин соҳа бояд пеш бурд, рушд бахшид. дар он сурат ин ҳаҷв мешавад. баъд мо бештар ҳозир ҳаҷвнигорои мо, ман ҳамаи онҳоро қариб ки мешиносам, мо суҳбатам мекунем, баъзан камтар бепарво шудаанд, яъне ки кори осон мекобанд. рӯбардорӣ мекунанд аз ҳаҷвнигорои рӯз ва чизҳои бисёр сабука мегиранд, саҳна месозанд, вай мекунанд. намедонам ҳадафашон чи аст. ҳадафашон лайк гирифтан аст,
یا دیگر چی گرفتن است این نمیشد. باید حج وقت معنا داشته باشد، یک معنای پره داشته باشد که مردم از این راحت شود، کیف کند. ولی از یک جهت گاهی میشنویم که در طنز و حجو تا جای هنرمندان میگویند بعضا محدودیت‌های شاید دارند، بزرگ نیستند. چه نظر شما در این باره؟ من محدودیت نمیبینم. محدودیت همون وقت میشد وقتی که هنر نیست، وقتی که تنبلی خوش نمی آید. دیگر کی پیش روی اینا میگیرد؟ گفتن در کار است. موضوع بسیار است. در موضوع خانیش، در موضوع خب بازار، در موضوع اقتصادی، در موضوع سیاسی خیلی زیاد است. همه چی هست. یعنی هیچ وقت در همه دور و زمان این چیزا بود، هست و تا حاضر هست. اینا باید جستجو کنن. کوبن حجم نگار کی است؟ آن چیزی که او میبینه دیگران دیدن نمیتواند. همین دیدن در کار است. چرا همین سالهای اخیر در ما طنز سیاسی دیدن نمیشود همون طوری که در دیگر کشورها؟ برای طنز سیاسی پیش از همه سیاست باید دانید، سواد در کار، دانش در کار، فهمیش در کار. وقتی که این چیزا نمیدونی میترسی.